бо гузашти айём ва таҳкими истиқлол рӯҳияи идонаву тантанаҳои ҷашнӣ фазои кишвари соҳиби иstiqloламонро фаро гирифтаву он ҳама мушкилоту муаммоҳо паси сар гардиданд ва дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Ҳисор корҳои ободонӣ, созандагиву бунёдкорӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ҷараён дорад. мардуми деҳа ва соҳибкорон иқдоми некеро пеш гирифтанд ки дар ҳамин мактаби мо ки симхонаҳои иловагӣ намерасид, камбудӣ доштем. имрӯз 4 симхонаи иловагӣ дар мактаби рақами 27 аз ҷониби соҳибкорон ва аз ҷониби истиқоматкунандагони ин деҳа муқаддамаи тамомшавист ки худо хоҳад ба наздикӣ дар ибтидои таҳсил истифода дода мешавад. ташаккури худро барои соҳибкороне ки дар ин муассисаи 4 симхонаи иловагӣ муассисаи рақами 27 дасти ёрӣ дароз карда мо ташаккур мегӯем. ба пешвози ҷашнҳои милливу таърихӣ сокинон ва кормандони корхонаву ташкилот низ рӯзҳои истироҳат дасти ёрӣ мерасонанд то дар зебогии шаҳри худ саҳмгузор бошанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Орион тибқи нақша як қатор сохтмонҳое ки барои аҳолӣ зарур ҳастанд ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз 37 сохтмон ба нақша гирифта шудааст. аз ин сохтмонҳо яъне сохтмонҳои асосӣ, сохтмонҳои бунгоҳи тиббӣ, симхонаҳои иловагӣ, мактаб яъне ба нақша гирифта шуда сохтмони инҳо бо маром идома ёфта зина ба зина дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. то ба имрӯз як бунгоҳи тиббӣ, 2 симхонаи иловагӣ, 2 истгоҳ сохта ба истифода дода шуд. инчунин сохтмони 3 бунгоҳи тиббӣ ва 4 симхонаи иловагӣ дар марҳалаи анҷомёбӣ қарор дорад ва мардум 30-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҷашни миллии маҳсуб меёбад бо як дилгармӣ яъне дастгирӣ намуда дар оянда кӯшиш намуда истоданд ки ҳамаи он сохтмонҳое ки ба нақша гирифта шудааст то марҳалаи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода диҳанд. боиси сарфарозист ки ҷашнҳои давлатиро сокинони заҳматпешаву бо фарҳанги шаҳри Ҳисор бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлатии ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилооти Навид.